яке аз маҷмӯъаҳои истиқоматии зебову замонавии шаҳри Душанбе мебошад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар тарафи 33 микрорайон ҷойгир аст. Ман Амин, мактаби Умари Хайём, аз ин тараф рост Глазной, дар инҷо 33 микрорайон Раюсати Беда ва дар инҷо мағозаи гӯшт. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар Мана Амин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. ин мактаби Умари Хайём мебошад ва марҳамат худи маҷмӯъаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ. Подъезди бино бо таъмири зебо таъмин аст ва дута лифт дорад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Даромадгоҳи хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, гардироб, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ошхона. Аз ҳоҷатхона шурӯъ мекунем. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон духонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад бо масоҳати умумии 76 метри квадратӣ дар сеюм ошчонаи бинои навастройка. Худи бино аз 9 ошчона иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. Якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар хона мебинед ҳамаш меистад, дӯстони азиз. Ва дар тарафи 33 микрорайон ҷойгир мебошад. Пушти мактаби Умари Хайём ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. Хулас варианти беҳтарин мебошад. Бо нархи 950 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ва ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.